салом алейкум бародарон, дӯстон, подписчикои канали Курганлай ва канали Вали Музик. Бародаро бози Бурднок ай, ҳамада бурдбори бародаро. Бо 100 сомон ту метавонед соҳиби наи скутер чорша. Шоҳҷоиза 2 та дига мошин ай, 5 та телефон ай, 2 та теливизор ай, 20 та конверти пули ай, 20 та тифал ай, 20 та мошинка ай, ягон кас бебурд нест ай. 1000 та приз ай, 1000 та билет. 50% билето рафтага, 50% гамудага. Инами ҳозир метавонӣ билет бигирӣ, баъд аз 30 дақиқа билет мерава. Баги чек таравон ки билет таравон мекунем 30 дақиқа баъд. таваҷҷӯҳ! лотареяи бурднок аҷиб дар он аст ки ҳар як чипта бурднок аст. шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд. 2 адад телевизор, 4 адад электра скутер, 5 адад тавдон, 5 адад телефони мобилӣ, 5 адад гази электра люкс, 10 адад печи электрикии мечта, 5 адад калонка, 20 адад чойники барқии тифал, 20 адад мошинка барои мӯи сар, 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дасти. Инчунин тӯҳфае ки махфӣ аст. Ва аз ҳама муҳим, 2 Шоҳҷоиза, 2 автомобил. Фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бе бурд нест. Нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои Ватсап ва Душанбе сити 905 51 15 15. дер намонед, финал наздик аст.